ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. айни замон дар шаҳри Варда назди бозори боло қарор дорем. дар ин тараф бозори боло, маркази савдои табассум ва робасои чораҳаи Файзобод. дар ин тараф бошад ҳайкали модар. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар се мошинаи ман ҳамин бинои навастроида ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар се мошинаи бинои навастройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст. дар рӯ ба рӯи бозори боло ҷойгир аст, шаҳри Ваҳдат, наздикии марказ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, хонаи хуб аст, чунки нав ба даст таъмир мебошад. баъд аз таъмири хона ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. даромадгоҳ дӯстони азиз прихожая, дар инҷо метавонед шкаф монед, ҷои либосмонӣ, ҷои пойафзолмонӣ. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона. дӯстони азиз, марҳамат, чӣ хеле ки мебинед хона таъмири нав дорад, таъмираш ҳам зебо ҳаст. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, ҳар ду ҳуҷраҳои истиқоматӣ кондитсионер доранд. хона дута кондитсионер дорад, меистанд ҳамашон. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, садик, масҷид, худи бозори боло. дӯстони азиз, паспортни стол, андоз, чораҳаи Файзобод ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҷойгир мебошанд. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо ошхона мебошад. чӣ хеле ки мебинед треза дорад. хона полноценни духонага мебошад. дӯстони азиз, ман ҳамин ҷо барои витишка мебошад. ин ҳамон хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. чӣ хеле ки дидед фишори об баланд аст. ва ин ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст, термикс ҳам ҳаст. термикси 70 литра мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед хонаи хуб аст, ҳам таъмираш ҳам хуб мебошад. дута кондитсионер дорад, термикс ҳаст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҷойгир мебошад. нархаш дӯстони азиз 320 000 сомонӣ боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. дӯстони гиромӣ, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. духонага 60 метри квадратӣ дар се мошинаи бинои навастройка. якуму дуюм мошинаи ҳамин бино махозаҳо мебошанд. се мошина хонаи истиқоматӣ бино аз 5 ошона иборат мебошад. бо барқ ва об таъмин аст ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона. фурсати беҳтарин дӯстони азиз аз даст надиҳед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.